дар тарафи 82-ум микрорайон яке аз навтарин марказҳои савдои бузург бо номи Сити Молл, ки пур аз мағозаҳо, қаҳвахонаҳо, супермаркети ёвар, ҷойи бозии кӯдакон, мағозаҳои либос ва ғайра мебошад. Ва дар ҳамин маҷмаи истиқоматӣ мо якта сехонагаи пурраи фурӯшӣ дорем дар 17-ум ошёнаи ҳамин бинои истиқоматӣ. инҷо подъезд, дар подъезд чӣ хеле ки мебинед 5 хона ҳаст. дӯстони азиз, даромадгоҳи хона инҷо холл, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом. медароем ба якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар якум ҳуҷра ҳам ҳоҷатхонаву ҳаммоми алоҳидаам ҳаст, ина марҳамат, ҳам боз дӯстони азиз теғзонаям ҳаст. худи хона сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати умумии 113 метри квадратӣ. аз тирезаҳои хона ҳам тарафи роҳи калонро дида мешавад, ҳам қафои ҳамин бинои истиқоматиро. инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед стяжкаи пол кардагӣ аст. ва баъди дуюм ҳуҷра мегузарем ба сеюм ҳуҷра. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздаш қарор дорад. дар сеюм ҳуҷра боз теғзонаям ҳаст. бинед чӣ қадар як манзараи зебо. ва дар сеюм ҳуҷра инчунин як балкончаи дигарам ҳаст. марҳамат, худи балконча ва манзараи қафои бино, манзараи ноҳияи Сино. нархи хона бошад сари 1 метри квадратӣ $1180. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. инҷо бошад ошхона ва баъди ошхона мегузарем ба ҳаммом ва ҳоҷатхона. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.